ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар ин рӯза навормон пешкаши шумо 6та хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Аз ҳамин 6та хона ҳамагӣ 2тояш аз шаҳри Душанбе нест, 4таш аз шаҳри Душанбе мебошад. чӣ хонаҳо дар ин рӯза навормон ҳастанд? Бо диққат гӯш кунед. Сехонагаи фурӯшӣ дар пушти чордомаи гардиши фурудгоҳи шаҳри Душанбе, чорхонагаи фурӯшӣ дар Зарафшон назди поликлиникаи 14, ҳавлии фурӯшӣ дар Гипразем ва ҳавлии фурӯшӣ дар наздики бозори Корвон. Инчунин боз хонаҳои фурӯшӣ аз дигар минтақаҳоям ҳаст, аз ноҳияи Файзобод ва аз ноҳияи Рӯдаки шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наводҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама лозим аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. бисёри бад гап мезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар пушти чордомаи гардиши фурудгоҳ 99 аз 134 метри квадрати мебошад. дӯстони азиз, айни замон сохмони бино рафта истодааст. Дом дар 7 ошёна қарор дорад. сохмонаш бояд аз 9 ошёна иборат шавад. худи хонаи фурӯшӣ дар 9 ошёнаш ҷойгир аст. дӯстони азиз, се хонага нархаш 700 000 сомонӣ иваза мешавад. бо мошинро то $15000 қабул мекунанд. дӯстони азиз, боқӣ монда маблағи хонаро нақдӣ бояд супоред. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати деҳоти 30-солагии Истиқлолият, деҳоти Обшорон. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин ва 2 дар хона мебошад. нархаш 300 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон 2 ҷойгир мебошад, назди поликлиникаи 14. бениҳоят минтақаи хуб аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. чорхонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 80 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошёна иборат аст. хона бо таъмир аст ва нархаш 900 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, чорхонага дар маҳаллаи Зарафшон. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразем ҷойгир аст. аниқтараш ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак. аз заправкаи Тоҷирон, аз ҷойи конечкаи маршрутка ва автобусҳо то ҳавлия тақрибан 3,5 километр аст. ҳавлӣ дар умум иборат аз 12.6 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. хона бо таъмир аст. ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ҳаст ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. нархаш 950 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. бо барқ ва обам таъмин мебошад. дӯстони азиз, ҳавлии зебо аст, ҳавлии хуб аст. барои ҳамин марҳамат, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафи Гипразем. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар поёни Корвон ҷойгир мебошад. маҳаллаи Гулбута, ноҳияи Фирдавсӣ, наздики маркази савдои Дастрас. ҳавлӣ дар умум иборат аз 12.2 сотиқ замин, бинои 2 ошёнага, 6 дар хона мебошад. ҳуҷҷат дорад, бо таъмир аст. таъмири нав аст. дӯстони азиз, баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. нархи хона бошад 880 000 сомонӣ. боз албатта ки
савдо дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар шоҳроҳи Душанбе ваҳдат деҳаи тезгари боло мебошад. дар ноҳияи рӯдаки дохил аз дӯстони азиз ҳавлӣ бе таъмир аст. 7-3 сотиқ замин ва 9 дар хона дорад. дар умум дӯстони гиромӣ аз рӯи ҳуҷҷат бӯстонсарой мебошад. нархаш $70,000 $671,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. хотир расон мекунем ки канали Dom TJ дар нархгузории хонаҳо умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.